баъд аз Леонид Слуцкий Хонда низ Витесро тарк намуд. Ӯ пеш аз муҳлат шартномаашро бо даста қатъ кард. Футболбоз дар инстаграми худ видео партовкидарон бо мухлисон хайрухуш кард. Ба ҳар ҳол Хонда ва Слуцкий байни ҳам чӣ алоқае доштанд? Агар не, пас чаро Хонда пеш аз муҳлат шартномаашро қатъ кард? Ана саволи асосӣ. Зеро дигар дастаҳо хоҳиши харидани ӯро надоранд. Хонда дар куҷо карьераашро давом медиҳад, хабар дода намешавад. Дӯстон, хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо компания 1x мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осасаш эътимоднокист. Дар ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди TAJFUT соҳиби 6500 рубл шавед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Артета наво тренери Арсенал шуд ва аллакай нақшаи трансфериро омода карда истодааст ва умед дорад ки аллакай дар трансфери зимистона онро амалӣ кунад. Тибқи маълумоти ESPN тренер мавқеи сусти дастаро муайян кард ва мехоҳад ҳимоятгари ҳуҷумкор ва ҳимоятгари марказӣ бихарад. Аммо хабар дода намешавад ки аниқ кадом футболбозро тренер мехоҳад бихарад. Дармон пурқувваткунии хатти нимҳимоя мантиқан дуруст аст. Гранит Джака ба ҳар ҳол Арсеналро тарк мекунад. Ҳамчунин овозҳо баромада буданд ки Лукас Торера мехоҳад ба Италия баргардад. Наполи хоста буд ки футболбози уругвайро ба иҷора гирад. Умуман хело шавқовар хоҳад буд ки кадом футболбозонро Артета мехарад. Ӯ якум бор ба трансфер машғул шуда истодааст. Шумо бошад метавонед дар комментария нависед ки кадом футболбозонро Артета бояд бихарад. Футболбози ба ҳама шинос халқи бразилӣ метавонад ба Аврупо баргардад. Тибқи маълумоти футбол Испания, дастаи Испаньол ба ӯ ҳавасмандӣ пайдо кардааст. Рости аллакай ӯ халқи пешина нест, аммо ба ҳар ҳол ӯ футболбози дараҷаи баланд боқӣ мемонад ва ба бисёриҳо шавқовар аст дидани он ки халқ дар Испания чӣ кор карда метавонад. Оё метавонад халқ дар Аврупо мисли пештара хуб бозӣ кунад? Ин саволи асосӣ боқӣ мемонад. Виктор Циганков метавонад карьераашро дар Интер давом диҳад. Дар ин бора Интер Лайф маълумот медиҳад. Тибқи маълумоти маҷаллаҳои италиявӣ, футболбози украинӣ ба маъмурияти Интер ваъда дод ва умед кард ки ӯ диққати тренер Антонио Контеро ба худ ҷалб мекунад. Оиди он ки Циганков Динамо Киевро тарк мекунад ягон шубҳа нест, аммо ӯ карьераашро дар куҷо идома медиҳад? Ин савол боқӣ мемонад. Интер яке аз вариантҳо аст. Дастаи Конте ҳоло дар ҳолати хуб аст ва футболбозони хуб дорад, аммо ба ҳар ҳол дар даста барои Виктор ҷой пайдо хоҳад шуд. Дар мавқеи ки Виктор бозӣ мекунад, дар Интер футболбозони кам доранд ва умуман Циганков футболбози универсалӣ аст ва метавонад дар дилхоҳ мавқеъ бозӣ кунад. Умуман агар Интер хоҳад ки ин трансфер амалӣ шавад, Канте метавонад соҳиби як футболбози ҷавон ва бомаҳорат гардад. Ҳамчунин бояд қайд кунем ки қаблан ба Циганков дастаҳои Бундеслига ҳавасмандӣ доштанд. Ба ғайр аз ин, Галатасарай мехост ӯро бихарад. Ростӣ ба фикри мо Туркия варианти хуб нест, зеро лигаи туркӣ барои футболбозони ҷавон набуд, балки футболбозони солхӯрда барои анҷоми карьерашон бисёртар ба он ҷо мераванд. Моро якум трансфери калони зимистона интизор аст. Тибқи маълумоти Ҷан-Лука Ди Мартио, Эдинсон Кавани бо Атлетико Мадрид шартнома ба имзо расонид. Хотиррасон мекунем ки шартномаи ӯ бо ПСЖ то охири ин сезон буд ва баъд аз омадани Икарди ба даста, маъмурияти парижиён намехоҳанд бо Кавани шартномаашонро дароз кунанд. Кавани футболбози қимат нахоҳад буд, аммо аниқ Атлетикоро пурқувват мекунад ва рӯзҳои охир овозҳо оиди аз даста рафтани Диего Коста бисёранд ва ба фикри мо Эдинсонро маҳз ба ҷои ӯ харида истоданд. Мебинем кани чӣ хел Диего Симеоне ӯро ба дастаи худ мутобиқ мекунад ва ӯ чӣ қадар фоида оварда метавонад. Дӯстон, ба ҳамин видео имрӯза тамом. Дар канали мо обуна шуда моро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.